Салом алейкум, барномаи панҷ саволи варзишия. Ирӯз мо айргузарон мепурсем, кани ваю чӣ медонанд ай бораи варзиш. Салом алейкум, барномаи панҷ саволи варзишия. Худтонро муаррифӣ кунед. Карим. Очень приятно. Саволи якум. Сармураббии дастаи Манчестер Сити. Пеп Гвардиола. Правильно. Саволи дуюм. Тайм дар теннис. Дар теннис тайм нест. Сета. Правильно. Это специально такой вопрос задали. Бой без правил, да? Кличкаи Конор Макгрегор баъде ки бой дод да Ҳабиб Нурмагомедов, чӣ кличкаш мондан? Петух. Ну, правильно, чӣ мегуфтанд хеле? Чикен. Правильно. Саволи дигари. Кадом дастаи футболро дастаи шоҳона мегӯянд? Королевский клуб Реал Мадрид. Правильно. Раҳмат барои иштирокатон. Чӣ гуфтани ҳастед дар бораи барномаи мо? Вам удачи желаю. Пусть Таджикистан выиграет сегодня у Испании. Вау, спасибо огромное. Салом, барномаи панҷ саволи варзишия. Худтонро муаррифӣ кунед. Ҷалу Баҳром. Коргар. Чӣ? Алим Файласуф. Ман начальник режим. Коргар. Коргар. Очень хорошо. Саволи якум. Сармураббии дастаи Манчестер Сити. Сармураббии дастаи Манчестер Сити Пеп Гвардиола. Правильно. Кадом дастаи футболро дастаи шоҳона мегӯянд? Реал Мадрид дастаи шоҳона мегӯянд. Правильно. Дар бой без правил. Конор Макгрегор баъде ки дар Ҳабиб бой дод, чӣ кличка вая мемонданд? Мурғ. Вақти бой дод, уже ҳама мурғиш мекард. Га чӣ Правильно. Бозингари қиматтарин дар футбол кия? Бозингари қиматтарин дар футбол ҳозира шуда Неймар. Неймар, яъне яке аз бозингарои беҳтарин бигем дар ҳамин ҷаҳон ба ҳисоб шуморида мешавад. Ман ҳамчун вале ки Барселона зиқ шидам, ки Барселона рафт, рости гап. Не ки хай футбола мешава ҳама. Бозгашта ба ҳам дасташ. Хай боварӣ дорем ки хай бо баъди рафтани ӯ Барселона бисёр безеб шид. Ҳамин леви флангаш сист шид. Дембеле, Гризман, Камера, Каутино овардан, вообще уже нашиданд, заменить карда намешавад Неймара. Так как он особенный был для Барселоны тогда. 2015-16 год для Неймара и для всей Барселоны там был незабываемый. Так что мы взяли требл, ну, Барселона взяла требл. Но все после этого, короче. Сейчас спад у Барселоны без Неймара. Мы нуждаемся в него. Все. Хуб, мы Лига чемпион чӣ гуфтани? Кадом даста якум мегирад? Ба фикри ақидаи шумо? Насчет Лига чемпионов, Лига чемпионов фаворит бисёр айҷа Ювентус ҳам зур баромад кард. Фикри ақидаи шумо кадом даста якум мегирад? Ювентус, ПСЖ рам. Мегам боз Барселона якум мегирад. Ма ҳамчун болельщики Барселона, ҳамчун даст чӣ мегӯянд ба тоҷикӣ? Болельщика чӣ мегӯянд? Мухлис, мухлис, бале, мухлис Барселона, ман фура Барселона мегӯям. Не ки ман медонам ки командаҳои зурам бисёрам. Раҳмат барои иштирокатон. Шумо чӣ гуфтани ҳастед дар бораи барномаи мо? Рости гап, бори дигар якумора хел ҳамин хел вохӯрдем. Хай иншолло бо ягон равруда вохӯрем. Насиб иншолло бо ягон суханҳо гуфтан метавонем. Хай мо ҳамчун коргари мақсад ҳамин хел чиё хай рӯ ба рӯ задем дар ин хел даста, ин хел кор хай мешавад. Мо ҳами агар яке бо ягон бори гап гузарем, саволои дигарашам насиб бошад, ҷавоб метаҳем. Ман хеле саволо, ман рости гап, ман худман футболда бисёр ҳавас дорам, машқ мекунам, бигем чанд солам бозӣ кардем. Агар ҳавас дорам да, агар ягон бори гап хел гузаштем, мумкин ки савол ҷавоб кунем. Бештар ба нисбати ҳамаи чизҳо гуфтание ки мо ба спорт ҳавас дорем. Ҳамин сабаб ба ҳамин саволҳо тунистем ҷавоб дода. Хайр, ягон кас дига бошад. Ин барномаи шумо бисёр барномаи хуб. Ай баъзе нашамандӣ ҳамаи чизо хеле одаморо мақсад рӯяшонро баланд мекунад. Саломат бошед. Раҳмати калон. Раҳмат. Тамом. Салом алейкум, барномаи панҷ саволи варзишия. Худтонро муаррифӣ кунед. Ман Шоҳин, дар донишгоҳи Славянск мехонам, дуюм курс. Ҳаминҷа прогулка. Раҳмат. Саволи якум. Кадом дастаи футболро дастаи шоҳона мегӯянд? Реал Мадрид. Правильно. Бозингари қиматтарин дар футбол? Ҳозир Килиан Мбаппе. Неймар. Правильно. Сармураббии дастаи Манчестер Сити? Сармураббии дастаи Манчестер Сити намедонам кист. Гвардиола мешавад. Саволи дигари: тайм дар теннис чӣ ном дорад? Тайм дар теннис чӣ чӣ ном дорад, нафаҳмидам. Тайм, вақт. Тайм дар теннис. Намедонам рост. Сет. 20-та сет. Дар бой без правил, баъде ки Конор Макгрегор бой дод ба Ҳабиб Нурмагомедов, вая чӣ ном карданд? Шӯхӣ кардӣ, ба шӯхӣ чиш меган? Ҳабиба уқоб мегану, намедонам, ёдам баромад. Чикен. Раҳмат барои иштирокатон. Ин буд барномаи «Панҷ саволи варзишӣ». Дар канали мо обуна шавед. Хайр, то барномаи оянда.